Ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. Духтаро, имрӯза влогама аз саҳар сар кардам. Иҷа ман барои бачаҷоно субҳона тайёр кардистам. Иҷа 2 дона хлебама мобайноша бугем бурида гирифтам, 2 та тухм задам. Баъд бугем ҳарди тарафи хлеба сирх кардам барои Аҳмадҷон. Ва камтари дига кофе тайёр кардам. Духтаро, шумо фикр накунед, ки ман кофеи барои мо хунд мехӯрдагира куда метам. Не, иҷа ман барои детский кофе барои Аҳмадҷон мехӯранд. Эмомалҷонда тайёр мекунам. Бигем эмомалҷонда чӣ хеле шумо дидед. Камтари дига сосиска ҷӯшонда додам. Ба ҳамаи кӯдакои ман шиштану субҳона карданд. Иҷа камтари дига попкорни дадаш оварда буд. Ами кӯдако беҳад дӯст медоранд. Бигем камтари дига додамшона 2 пачка буд. Бигем тезда хӯрда тамом карданд. Духтаро, хостам, ки ягон чӣ тайёр кунам. Иҷа ман камтар хамири барои сосиска тайёр мекунам. Хостам, ки бо сосиска ва бигем хамир чӣ хеле ки тайёр мекунанд. Иҷа камтар шира гарм гирифтам. Як қошуқча бигем дрожжа ҳамроҳ кардам. Камтари дигар шакар ҳамроҳ кардам. Болоша пӯшондам, ки то ки дрожжаимо дам кунад. То дам кардани дрожжа хостам, духтаро, ман шумода беруна нишон диҳам. Чӣ хеле ки шумо мебинед, дар мо беҳад боду ҳавои хунук кардагиай. 21 градус, 26 градус. Бигем инамхе хостам, ки камтар барои шумо нишон диҳам. Беҳад барфи бисёр боридай. Бигем ки хунук. Духтаро, шумо ҳатман дар комментария нависен, ки шумодам ҳамихе хунукӣ омадагиай дар шаҳрҳои шумо. Дар кадом шаҳрҳо шумо зиндагӣ мекунед, хунукӣ ҳастай? Ранги ҳами питер барин. Барои ҳамон духтаро хостам, ки камтар шумода нишон диҳам. духтаро, чӣ хеле ки мебинен, дрожжаи ма дам кард. Боз ман 3 қошуқи калони дигар равған ҳамроҳ мекунам. баъд иҷа камтари дига бо шираю камтари дига обай ҳамаша меандозам, якҷоя мекунем. Баъд бигем орда меандозем, зуволамона тайёр мекунем. духтаро, намехешид хамирма шӯрида гирифтам. Сахтӣ бигем мулоимеш анамехе омад. Баъд болоша мепӯшонем, дар ягон ҷои гарма камтар мемонем. 1 саата хамири мо тайёр мешавад. То расидани хамири мо бигем ман иҷа камтари дига картошка, сабзӣ, пиёз ва гӯшта майда кардам. Бигем анамехе сирх кардистам. Камтар шӯрбочаи сабук тайёр кардистам. Ман иҷа макарон ош доштам. Бо хостам, ки камтари дига шӯрбо тайёр кунам дар анами касрулкачаи майдача. Бигем духтаро, беҳад хӯрокҳои кадагим зиёдӣ мекунад. Барои ҳамон кам мекунам. Иҷа духтаро, вермишела гуфтам шумода нишон диҳам. Беҳад ҳами макарон нағзай, макарони майдаҳай дар шӯрбо бигем бамаза мешавад. Агар нахарида бошед, ҳатман харед, як бор тайёр кунед. Боварӣ дорам, ки шумода маъқул мешавад. Иҷа духтаро, шӯрбои ман тайёр шид. Ман зелен андохтам, намак, ҳамаша якҷоя кардам. Ман бигем вай макарони нишон додаги ман наандохтам. Камтар ролтон андохтам. Бигем ба ҳамон шӯрбои мо тайёр шида буд. Баъди шӯрбора бигем хамири ман аллакай расид. Иҷа инҷа хамира бигем, ки ман рост кардистам. духтаро, ман хамира анамехе бигем рост кардам. Баъд мебарам. Бигем, ки майда куллаш мекунем. Баъде ки баридем, зуволачаҳо қад тақсимш мекунем.
чӣ хеле мебинин хамири ман мулоимак омадагиай. анамихе духтаро ма биридум бигем тақсимшон кардам кулула карда ҳамаша мемонуму болошона мепӯшонум камтари дига дам мекуна. Бигем дам мегира бо ҳам дам мекуна. Рӯ мегирада бигем. зуволачҳоиму дам гирифт духтаро. Баъд бигем ма ҳамихе оддӣ чӣ мекунам ша тинукш мекунам. Вақти тинуки кард манамихе бо шакли дарозрӯяк тинук мекунаму баъд сосискаро дар мобайниш мемонаму тоб метиҳам. тарзи тоб доданаш чанд намуд меша духтаро, не ки ма ҳамихе оддӣ хостим кунам. сосискаро ма духтаро ҳамихе ду тақсимӣ кардам. шумо агар хоҳед ҳамихе намебирена ҳамихе яктара бигем ки саҳат мепечонен. ҳамихе духтаро печондум ша. баъд бигем чанд ҳамаша қариб ҳамихе печондуму бод дута сетаи дигаша бигем дигар хел мепечонам духтаро. бо шакли дарозрӯ агар ҳамихе тинук мекунам аввал тоб метиҳам. баъд гирди сосискада бигем мепечонам. баъде ки печондем бо камтари дига тобуш метиҳем. хамири мо бигем ки тинуки хушрӯ меша. духтаро ҳамихе ҳамаша мепечонам тайёр мекунаму баъд дар равған бигем сирх мекунам мегирам. духтаро сосискаҳои ма бигем пухт нисфша кӯдако гирифтан хӯрдан. ба кетчуп хӯрданд кӯдако. кетчуп қати бо хушрӯтарай маззаш бо бигем дигар хелай. ҳамихе духтаро тайёр шид. ма дар болои коғаз бигем салфеткада мондум. равғаноша камтар гирифт. иҷа бигем ҷӯштаракай гармтаракай бо беста болоша пӯшоне бо беҳад бигем хамираш мулоим меша. нимихе духтаро иними қаш монда буд. дигароша бигем кӯдако хӯрдан. ишам пурсиста буданд ки чӣ кунам бихӯрем. ма гуфтам ҳозир бестема як видеода нишон диҳам баъд шумо бигирен. нимихе духтаро бигем ки сосискаҳои мо пухт тайёр шид. ҳатман духтаро фикротона нависен ки чӣ хел омад.
Канику салом буген ҳамада. Всем привет, мои дорогие друзья. Я делаю, это я Ахмаджон Футбол, и я делаю свой канал. Духтаро хонаи мо меҳмони нав омада ина дидем. Меҳмони нава қабул кардем. Бис хаб мегири загани. Ина дадаш я так пишакча овардай барои нем бачо. Мы назвали его... Дасти иниша кан гирифт. Барои чига ай димуш қапида буд? Ха? Ку? Клёвый. Кроп шид? Это он. Барои чиги оха ай димуш қапиди бачам? Вот мы его такое имя сделали. Мы сделали его имя с маршмеллоу. Гуфти пупсик мемонум мушко, вали номуш намоги. Нарас, Эмальҷон. Я буду его называть с маршмеллоу. Майд. Чи? Дадаш кадом хонаи ҷураш дута пишакча доштай? Амира бо майдатариятай дигарам будай. Дута биге. Тебе не больно? Кани? Дастакша газидак. Мне не больно, мне не гази. Мемонум ше гирекат бачо. Мне не больно, мама. Кошкара дадата тем бара обратно? Нет? Мы его любим. Смотрите, какой он еще Озвай милый. омахта шидаги неста ию ва ум хидодвои кадистян. Не богу чақаш мешава. Барои чӣ ки айдимуш қапиден кашиден бароям қозивай омахта нестай. Ма гуфтум кози омахта шава ози камтар чи шава ба омахта чи бӯи фақат калбаса мехӯрдай, сосиска мехӯрдай. Я маме сказала, что кошки любят колбаску. Шир додем нахӯрд, калбасаш додем хӯрд. Не бей. Бигем ки меҳмони нава қабул кардем мо. Ты мои руки бьешь. Яков, я тебе что делаю? Ки кошка қати дигар рӯз надорем. Канистар бисем Эмальҷон. Бачаҷон и хеда пеш биши? Набардор Шаҳмаҷон, бо мебардориш. Ин оз бо мегазатуна. Не, намегаза. Наумша ки чиму намира? Я хочу делать ему имя с маршмеллоу. Накӯ Эмальҷон. Из игры мяу. Сарша шуштема. Сарша шуштема? Да, он вот так, он был на коробке. Да. Коробкада оварданша бо сарша шуштем. Голубки. Ҳама ҷӯшо тоза кардем, чашмакуша ба салфетка.